Салом алейкум ба халқи Регар ё худ Мирзо Турсунзода. Миннатдорем, ки моро ба ҳаминҷа даъват карде ва боварӣ надоштем, ки халқ ҷамъ мешавад. Зиндаву саломат боше ва умедворем, ки соҳаи батл реп дар Регар ҳама хел рӯз ба рӯз пеш меравад. Миннатдории худмонро ба маъмурияти клуби Ҳабибӣ мерасонем барои ба ҷо таъмин кардани баргузории батлери ҳамин ба ҷо. Як қарсак барои клуби Ҳабибӣ. Ва чӣ хеле ки маслиҳат аввал кати Омонҷонс буд, ба маслиҳат ба Омонҷонс ҳамин буд, ки бачаҳо розиянд, ки ҳамин батла ма доварӣ кунам. Ҳамхе ҳаста. Зинда бошед, сар мекунем агане батла. Як қарсаки дигар. Эҳтиромона ай ҳама иштирокчиҳо хоҳиш дорам, ки ба телефон съёмка накунед, бачаҳо, чтоб ҳамин мавод качественный бирояд. Хай, туғрияк, ман просто хоҳиш кардам, маълум кори шумоа. Ва якум батле, ки имрӯз мешавад, Фаррух вс Бенайб. Як қарсак барои бачаҳо. Мувофиқи жеребьёвка якум сар мекунад Фаррух. Як қарсак, як овоз. Рафтем. Алиш мешава бои замон, чанқа хаб кардем, надодем аҳамият боисан баред. Мо дар гӯши тарафи яқамон алиш мешава бои замон, чанқа хаб кардем, надодем аҳамият боисан ба пеш мекунад тарбия. Салом алейкум, минаборе пайқати наталба ҳамашо шераё мора бита да эфир машкада сар кардем, омадем мо бигимон музикара да фактор ҳама каса яҷо мешавем. Мо зубо масолото инам гӯш куту шери нави қадамо инам нашаду бехабар рангимо нестай. Мо дар гӯши тарафи яқамон алиш мешава бои замон, чанқа хаб кардем, надодем аҳамият сон ба пеш мекунад тарбиямон. Дар гӯши тарафи яқамон алиш мешава бои замон, чанқа хаб кардем, надодем аҳамият сон ба пеш мекунад тарбия. Омадума таланта нишон метем теда, дромадум бозида настроиё ҳама садае. Ман кардум меҳната, бояд тора бимонум да хафо нитуда бабарот несайда туда худ бикор мешам мекунам малиё репери ёши ту мада оши омониён бошӣ масхара бозӣ мада харгӯши давай ту бошӣ. Репе ки ту мехонӣ, ҷураҷон, гӯш намекунанд дар ягон ҷо. Садое ки меброрӣ даҳам садои гургомадӣ набо даромад тора бо паронда дар ҷо бошинонда садои хароба деркарди камтара камтар бигир хубатара бо фаҳмондаг нестай рапиде дар ягон ҷо гӯш карда мардум дам бигира бестем. Ту чӣ овардӣ мада мардум дай мебуридай гуфтам мара монем шумо қафота мо мерем пеш дар пешони ти репери ридаги қафо даридаги ба пигл мондаи ту зан. Раҳмат, гӯш кардем. Якум раунди Фарруха мегзарем ба якум раунди Бенайб. Як қарсак, як овоз. Ништяк, ништяк, там сози бахта шавда. Ништяк. Салом алейкум ба ҳама. Салом алейкум. Ина марам батл омадам, ҳамада велкам. Касе мара батл маждат дошт, ина омам мӯи сара гелкам. Салом алейкум мухлисо, доваро, акао, ҳамада. Имрӯз батлай, се батлай. Фаҳмидӣ? Мегзара батл как надо. Имрӯз батл дорам сета мастер. Победа якумай Бенай, дуюмушай Ҷеймс, сеюмушай Бастер. Ира бигем бояд тайёриш моҳ не сол бизана, ки Бенай Криштиане бояд дар любой ҷо гол бизана. Инами ҳариф қати мо буд, пацани хуб буд. Қадаш пасту анти гӯшти хук буд. Баъди се моҳ дидемаш полхо ҷазир шидай. Гӯшти хохур қадаш баланд, лавош калон шидай. Ё тобаира пурсидам. Ё тобаира пурсидам, чӣ ба лавот калон шид? Мега орзу ҳавасон буд ҳамаш даёшин. И қати ман батл барои пиар хост, не ки рехт обу рӯш. Та ҳамун келасе ки ман дар боло мерезам ози ови ҷӯш. Хиткарӣ, хиткарӣ и қариқ мешай, несту нобуд мешай. Баъди батл қади Омонҷон по-любому ҷанг мешай. Ба фикри худаш и пацани галуб бояй, ба фикри бачаҳои дуюм и як галуб бояй. Не, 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 ихе бигем, ия мирғи кирки дарини хонай. Ия пар болиш кастаги зори инами қириқ донай. Э, гӯш кун. Тира ҳама чи дар рӯи падходкат маълумай. Гуфти Искандар э ки стоп, я бор биши сама подумай. Фаҳмиди асали кайфи нумолакдор. Баъди батл бира хуш худа бикаш дор. Вақте мо даре мекардем ҳаёҳуй, мехезонем дуду чанга. Полни ходи я овоз, я овоз бачако. Вақте мо даре мекардем инқилоб, ба пеш моро бинан орзу мекарданд иқиллоб. Фаҳмидӣ? Ин на габо гапзан шида. Ҳама да ҳурмат, бачаҳои пара экран, акао, доваро, акао. Ғайри и ҳурмати бобогии калон, на бачаҳои ғарибӣ. Ҳурмат Абдулло брат, зинда бош. Хай майли ишам мекунем фуромӯш, дар ҳамин ҳаёт чӣ мебинӣ? Фақат як ошиқӣ, срадат вана оби ҷӯш душ. Вақте ту рэп мехонӣ, мухлисон мекунанд, хеле мекунанд моча барои оби дида. Ту хурсанд мешӣ вақте гиря мекунад бачаҳои очаб, мешинӣ ба ҳолшон хандида. Мурмура. Гапҳои ман ростай, ҳамааш фактай. Диди дафтари би ғалт диди, медонӣ барои чӣ? Айби болои фуктай. Яъне айби лавотай. Эй, ия ҳотай, ия ботай. Мана гӯш ки бутур оз мефаҳмам ту кӣ. Сад хилам боши ҳоталет барои мара. И заҳмат кашида ки бояд барам мара. Не ки нея, имрӯз мекунам кори битара мана барод. Батл бош фақат андеграунд, гуфти бобоя кай набуд. Элова лова. Оле гӯш ки санч мегӯм. Элова лова. Ма қати талпа монда қати акати. Текстҳои ошиқи романи любовь даҷа никатид. Ман як пира гӯш кардам, сарам вайрон шид. Бо чӣ мегард шо? Ман пишти қати тико рафтам, мотори тиком вайрон шид. Э, мусор гӯш ки, ту дигар рэп нахон, ту бояд текстҳои хеле нежнит ку, ака эла наметавонӣ ёви даход. Дахову дажи. Э, мусор гӯш ки, рэп усбаста дар ҳамин ҳаёти як зарзорӣ. Дар билет ҳама бо ҷоди ҳама ду сомон қарздорӣ. Бо ту гӯё ғаму дард дорӣ. Э, шакал, тавқи дастнасиб ай ҳама қарздорӣ. Э, шумо талпакове ки мехонӣ ломикс трека талпавой. Дига ман тара чӣ мужик бугум э. Нагем, цензура накунем, цензура накунем. Асабон меша вайрон мекунан, асабон меша вайрон мекунан гап ай пишти клани ма. Ма тайёрам против фиқи ошиқо бурум вайрашон шам, яъне ма. Интизор шуда батл омад талпаи Троя. Ту бо талпаи Волсанда мегирад, мехоя. Волсан яъне садои гир. Эй, пистаи хандон. Э пистай хандон, ту гирги мо. Мушкилше. Э пистай хандон, ту гирги модай ки мекунӣ бӯи шпрот. Гиргои ма қапантон натуре метантон в рот. Ту хитай ӯ бикан, ай пуштивон намон қадам. Батла зебуш андеграундай. Хитай хубуш хитай ҷа бикан. Э гӯшки биёта бас ҳам қаш. Хай бе батара буган гап. Ҳафти. Мушкил не не. Короче, я скумед я дақа. Та вақти мо зиндаем. Ина дар якум раунд чизе гуфти ҳамаш расчёт кам. Тра хафа кам, лавота кашол кам. Э рӯзи сархамин бадтар мешавад чем май фардо. Э асалаки ҷони ман биги лавота бардор раунд. Раҳмат, гӯш кардем якум раунди Бенайпа, мегзарем ба қисми дуюм раунд. Хотиррасон мекунем ки бачаҳо и батла яъне танҳо мусобиқае ва умедворем ки байни шумо ягон чизи личный нест. Рафтем дуюм раунд. Фаррух як қарсак я оғоз. Медонӣ? Медонам. Дамиҷа ҳамроҳи моро кардам тақсим. Куҷо мара буриданӣ да вақте да минус мезанӣ таксӣ? Вақте да минус мезанӣ таксӣ, ё ита мехонӣ, ута мехонӣ. Да телефон хонагир меша. Ай сарама шавай. Бухун, бухун. Нигоҳ ки дамҷа ҳамроҳи мара кардан тақсим. Куҷо мара буриданае ки да вақте да минус мезанӣ таксӣ, ё ита мекунӣ гӯё минус айти қарздорай, любой минуса хонда монда битаниш хонда наметона, барое ки любой минус айти безорай. Агар ман ранги ту афт медоштам, духтурора суда медодам. Дар пешонид навистагиай охи ман я уродам. Просто мисол мебиёрам. Ма болтам ту гайка, ма гиргам ту лайка. Либосот секонд-хендай, кроссовки ман найка. Ту боварӣ дорӣ дар ҷуръат, ҷуръат дар ҷуръат. Ту дурак не дура, ту бори гни да пырай. Фаҳмидӣ? Нафаҳмидӣ? Як раунд. Раҳмат, гӯш кардем дуюм раунди Фарруха, мегзарем ба дуюм раунди Бенайп. Як қарсак, я овоз. И саги простоя хча мегире овчарка, номша монда Рекс. И сагчаи гишнаи ман ба эре овардам, ина кекс. Ма бихӯр. Бигӣ, бигӣ? Намегирӣ? Ма. Диди ҳам қалб мекунам, ҳам бо чизе меёрам. Мана дилам кушодай. Ина дил пулаш не тоқа лавош кушодай. Биҷаи минуса теза тез ҳақимон, ма кайф кесам. Овоз нашавад. Дар минуси ошиқи хон гӯшаш меҷунба. Ту дига пас нав гӯя бирав репи ошиқта хонданге. Бахтиб ҳама риди. Салом, и овозои андеграундай, лавкашоли бенамуд хича мегира гандай. Муштари оли бандай, паклау бич, пацанои волф саунда, бани лирикодама, Овардам тапонча, хидм омам қатин дорам бо хела талпача. Метони бикини хам, мекунамат ози малиш. Мебини чи хела мекуни шоу. Фаҳмиди ту мара малиш. Баъди чанқа кезондем дуду чанга. Нестем ванга, неки кашидем гаранга. Ба ту дига қабул накун негативни. Ай сипас, мора немешем активни. Яв, фаҳмидӣ? Аки омад император, кади даватам ина омам даватам. Ки тарам урам ваям дигарошам. Бикашем дар будем ранги шам, ҳарду шом. Гашти ша, дига муда наклези дарма. Дар тулуд ленти дудеми вубастеру крези. Дазорум неки сарум вайронай. Талпаш дад ки бенай бимус чемпионай. Я медонам худам чи хеле бояд гам кунам. И майдона, и ҷавоне бояд фаҳмоне. Одами нодона, иян тона дона ба дона мекунад тиду пит. Диди анде чи хеле мекунад дар толи бит. Гӯшке мир, Фаррухи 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 мир. И ранги аруси май. Гӯшне, и ранги аруси май. Лавора кадай ботекс. Ту ба осе нашиди? Ина ма баги бокекс. Э, баги дими самоки ба худои гузон напши. Сагарон хлахи кашакен тамом. Чӣ хелай вайрон кунем мараката, шерӯй нари кӯчам кало маракада интизор ша. Ҳоле мебинем баландида касе мара дид мегӯ натури таранд бада. Бояд муарриф биёвем бараката. Пешим биё рӯзтота бигӣ ба атаката. Нарке номардӣ давом метем ҳараката. Ҳамата қатор монда мерем маракада. Баробари бита бас хез ия вас намекунам бас. Барои ки нест аваз дига аваз. Биё чилику магаз фақат нагӯ магаз ки нагардӣ ба чӣ газ бира. Оле меҷиқи мо сахта, омодаем ки барем ба ками мо дарта. Оста бипӯш дарта, медурам учада кӯча мегирам сарта. Ҳамақа кофӣ нест, талпаи ҷон нарафт. Бенайт кафондест, ина иса нара. Ҳамақа кофӣ нест, агар не ҳиҷо нарафт. Бенайт кафондест, ина иса нара. Вақте мо дар реп мекардем инқилоб, гап мекардан ай қафо иқило. Ози ражда ободӣ дасти модай, дига ход наметем мо исагода баргард. Нагӯ дига ӯ арӯста, рӯчи мустаҳкам бикун ту номуста ё ки дӯста. Камтар бикун ёрдам, наметонӣ хонда, биза бира нодам била. Гӯши чапат меҷунбад дар битон, неки ҳолям иқил. Дар фикри хайпай, акай илм, мара нагӯ битон. Паса бугӯ, че биём бенайпай ту. Гӯё сахт дар BPM, ман нестам Эминем мебинем. Ки мебара и батла, ина раунд, биза бира и падла. Бақа! Ҳама рафти ба як овоз. Таҷ рулес, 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 таҷ рулес. Раунд лаукашол. Раҳмат, гӯш кардем дар раунди ҳар тарафа. Хиёл мекунем инҷа да ҳама доварӣ карда метавонад дар батл. Хулоса намедонам ё вақт кам буд ё ки дар ҳаяҷон дода шуд Фаррух, вале мақсад ки минуса Шинавида метавонӣ, бита қапида метавонӣ, не ки тайёриёт систай, слишком систай. Айҷа бе ягон фикр вай бенай брид. Ва чӣ гуфтанем, бенайб батлери сол 2020 ждате дорем Душанбе. Ҳама 100% батлай батлиша бояд кунад. Бачаҳо омада ҳурмат, касе пишти ма, касе пишти як гап ма дорам ба худо. Ма шумо бовар надоштам ки пишти ма хе меем. Я овоз бачаҳо пишти ма. Акайра ҳурмат акам насиб иншоалло як шаба меем батлери соли 2021. Давай хайр, зинда бошӣ.